доред, мардуме ки бо умед ҳастед, ки барномаи Чашмаи Умед ба шумо як фоида меорад, ба шумо як оянда месозад. Ҳар боре ки ҳар барномае ки ман пахш мекунам, барномаи Чашмаи Умед, ман дар дилам ният ҳаст, дар дилам нияте ҳаст, ки ҳамин суханое ки дар ин барнома мегӯм, ҳамон одамое ки дар коранд, ҳамоно ба рафта мерасаду иншоалло ки ҳамин барнома ба ҳамон одамо як фоидаш мерасад, ба ҳамон одамо як раҳнамо мешавад, як инструкция мешавад, як вдохновение метиҳад, як ҳаяҷон метиҳад, ки ҳаракат карда тезтар ба сари ҳамин корҳо шаванд. Дар бисёр, дар бобати бисёр бизнесҳо мо гап зада рафтем. Имрӯз мехоҳам гап занам дар бораи бизнеси туризм. Тоҷикистони мо яке аз неъматҳои Худованд додагӣ ҳаст, яке аз ҷойҳои табиати зебое ки дар дунё ҳастанд, дар Тоҷикистон ҳастанд. Бисёр ҷойҳои хуб дорем мо, бисёр ҷойҳои таърихӣ дорем мо, бисёр ҷойҳои табиати зебо дорем мо. Ҳафткӯл, Искандаркӯл, Чилчашма, мана ин дигар, дигар, дигар да. Ҳамино як сарчашмаи даромади асосии мардуми мо шудан метавонанд. Ман ки бисёр мегардам дар давлатҳои, мисол, Азия, мана ин Индонезия, Малайзия, Борнео, мана ин Бали, мана ин тараф, ёки мана ин Малдиви, ин так далее, ёки Доминикана, Америка, мана ин тарафҳо бисёр чизҳоя дида фаҳмидам. Тамоми ҳамин чизе ки Худованд табиати мо ба додагӣ аст, ҳавая капитал ба сохтана ёд гирифтан дар кор, ҳавая капитал ба табдил додана ёд гирифтан дар кор. Диққат кунед, ҳавая капитал ба табдил додана ёд гирифтан дар кор. Яке аз даромади асосие ки барои халқи мо зарурай, барои халқи мо чӣ хел даромадҳо барои халқи мо беҳад зарур асту мардуми мо пулдор мекунанд, ҳамон даромадҳое ки барқароршаванда ҳаст, то есть аз сари нав барқарор мешавад, ҳар сол такрор ба такрор барқароршаванда ҳаст. Ин мисол шахтаи ангишт нест, ки шумо канда фурӯшед, тамом шавад, ё ки шахтаи, гӯем, санги мармар, ё ки шахтаи тилло, ё ки чӣ ки вай тамомшавӣ дошта бошад. Не, мо ҳамон даромадҳоя сохтана мо дар кор, ки барқароршаванда аст, ягон вақт тамомшавӣ надорад. Имсол вай мекунед, халқ ва ҳунараша ё ки маҳсулоташа пул мекунад, бо аз сари нав такрор мешавад, бо аз сари нав такрор, сол ба сол ҳамин такрор шудан гирад. Вақте ки ҳамин чи такрор шудан гирифт, такрор шудан гирифт, такрор шудан гирифт, мардум ҳамон ба ҳунарашам зиёд шудан мегирад. Яке аз сарчашмаҳои асосии даромаде ки халқи мо ба да оянда халқи мо ба ёрдам мекунад, ин туризм ҳаст. Не ки стратегие ки ҳамин барои туризма ба пеш бурдани Тоҷикистона бояд ки мо созем. Ҳо, ин кора ҳукумат карда истодааст, кумитаи туризм карда истодааст, ҳаракати бисёр дорад. Не ки бе халқ ин кора кардан намешавад, бе ёрдами халқ ин кора кардан намешавад. Бояд ки халқ, давлат такя ба халқ мекунад, халқ бошад бояд ки такя ба давлат карда ин кора кардан гирад. Ман ҳозир анализ карда буромадам. Мо анализ карда будем, вақте ки ҳамин стратегия вилояти Суғда сохта нишон додем президентамон, ба ҳамон вақт мо анализ карда дидем, ки лично ҳамин чизҳо ман анализ карда дидам. Анализ карда ман дидем, ки мо ба асосан мебиёд 1 миллиону 1-у чанд ҳазор одам омадагӣ 2019 ба то вақте ки коронавирус сар шуд, 1 миллиону 1-у чанд ҳазор. Основном омадагӣ горный туризм. Ба горный туризм гуфта чизе мегӯн? Вақте ки мебиён, ман ҳамин тарафҳои Помир меранд, тарафҳои Искандаркӯл меранд, кӯҳ ба общем. Горный туризм ҳамине ки ҳамин категория одамое ки горный туризм ба ҳавасаш аст, ва ё ин қадар пул расход намекунад. Вақте ки во мебиёд, сарфи назар вай моба мебиёд ё ки дигар давлатҳо мерад, ё Швейтсария мерад, дигар давлатҳо мерад, ва ё палатка дорад, он палаткаша зада, куҷое бошад, лаби дарё аст, просто во мехоҳад, ки табиат ба зиндагӣ кунад, во мехоҳад, ки Пешком бисёр гардад, пиёда бисёр гардад, барои саломатиша восстановить кардану вай горный туризм, ин пиёда бисёр гаштан, кӯҳба будан, ҳамин табиати, табиат, природа ба наздиктар будан, худи ҳамин характери одаме, ки ҳамин горный туризм ба ҳавасаш аст, худаш ҳамин хел аст. Ин мазмуни гапи ман чӣ? Вақте ки мо ҳисоб карда буромадем, буҷете ки, мисол, ҳисоб карда, ки даромаде, ки ҳисоби туризм даромаде, ки статистика ба ман дидам, количество тақсим карда бинам, бисту чанд доллар мефурод як одам ба. Диққат кардаестед, средний як туристе, ки омадагӣ, бисту чанд доллар даромад овардагӣ халқи мо ба ё давлати мо ба. Ин хеле кам, хеле хеле кам. Значит, ман шумо хулоса овардану модаркоре, ки мо худомо бояд ки позиционировать накунем ҳамчун горный туризм. Майлаш, ин кора кунемам, ки мо айн зарар намекунем, не ки мо бояд ки сал дига хелтар кардану модаркор, ки даромад зиёдтар шавад. Мана, мисол, ман ҳамон вақт дидам, ки 6 миллион Ӯзбекистон одам омадаги 2019 ба фикрам ҳама хел буд. Хай, баъзе цифро мумкин мо за хотирам буромадагӣ бошад. Қариб ки моҳи май буд, ба фикрам, моҳи ёки июн буд, ин чизҳо мон кардаги мо ба. Қазоқистон 9 миллион, Қирғизистонам таги 5 миллион ме 6 миллион буд, ҳамин хеле буд, ҳамин хел буд да общем. Баъд аз ҳамин ман гирифта анализ карда буромада дидам, чӣ ба вай давлатҳо ба бисёр одамо рафта истодаанд нисбати мо, чӣ ба вай давлатҳо ба халқ бисёр рафта истодааст нисбати мо. Баъд бо анализ карда дидам, Қирғизистон ба бисёртар одамо рафтаги горный туризм, горный туризм. Дуюм ин Иссикул. Иссикул ин баҳр, озеро, то есть кул. Иссикул ин куля, озеро. Халқ мерад барои баҳр рафта дам гирифтан. То есть, аҳа, ҳам горный туризм ва ёба бисёр ҷоҳои табиатии зебо дорад Қирғизистон, ҳам озеро, озеро бақувват. Хай, значит, Ӯзбекистон кадом вай барафтагӣ бисёртар? История, таърих, ҷоҳои асосии таърихӣ: Самарқанд, Бухоро, ҷоҳои асосии таърихӣ. Баъд бо анализ карда буромадем, аз кадом территория халқ бисёр омадагӣ. А Европа бисёр омадагӣ, аз тарафҳои Европаи дигар ҷо бисёр омадагӣ халқ, аз тарафи Хитой омадагӣ, а Европа бисёртар, Европа, мана ин дигар давлатҳо. Ма ҳамин чизо гирифта дидана сар кардем, анализ кардана сар кардем, ки фаҳмем, ки мана, нигоҳ кунед, Россия бам бинед, Россия бам бисёр мебиён Москва, Санкт Петербург, основном шаҳрҳое, ки бисёртар туристо мебиёд, Москва, Санкт Петербург. Кадом категория туризм мебиёд? Ҳамон туристе, ки таърих ба вайш аст, ҳавасаш асту мехоҳад, ки бинад Санкт Петербурга Исаакский собор, Казанский собор, ман ҳамин чизҳоя бинад, таърих. Шишта ҳисоби ҳамин чизҳо анализ карда дида, ана Бали барои чӣ мерава одамо? Барои чӣ, мисол, Малдиви мера? Малдиви ба якчандта пансионат аст, тамом, дига чи нест, фақат просто экзотика, песок немножко, остров маленький, просто тепло. Унҷо мера одамо, барое ки ҳаво, боду ҳавош гарм, барои дамгирӣ, барои восстановить шудан, барои ҳамин мерад. Ма ҳамаша анализ карда, ҳамина фикр карда, хулоса ба омадам, ки Тоҷикистони мо чӣ чизаша фурӯхта пул кардан метод? Бизнеси туризм ба. Бояд ки мо ҳамин чиза фаҳмем, чӣ чизаша пул кардан метод Тоҷикистон барои бизнеси туризм. Чорта чӣ? Ҳамин чорта чиза бояд ки мо ҳама вақт, ҳамама халқа мо ҳамин чи ба ҳамин точка ба нигоҳ карда, ҳамин чорта чиза пеш бибурдан гирад, Тоҷикистон якдам ба туризм хеле пеш мерад. Мо бояд ки худто мо Тоҷикистона ҳамчун горный туризм позиционировать накунем. Чиба? Чиба ки ин даромадаш кам. Вақте ки мо худто мо ҳамчун горный туризм позиционировать мекунем, пешниҳод мекунем давлатҳои дунё ба, халқи дунё ба, ҳамон категория одамое мебиёд, ки гуфтам ку шумо. Вай ин қадар нағз намебинад пули бисёр расход кардан, вай расходи бисёрам надорад. Ҳамин вещмешокаш, кифташ мера, лаби дарёам хоб рафта, бо сари кӯҳ буромада, фуромада, ҳамин хел камакак расход карда мегардад. Вай категория одамо давлати мо ба даромади бисёрам намебиёрад. Биёянд ва ё ҳамчун дополнительный услуга биёянд, мешавад, ҳамчун зам шуда биёянд, вай гапи дигар. Не ки категория асосии даромади туризм бояд ва ё ба ориентир кардан дар кор не. Чӣ кор кардан дар кор? Якум, ман анализ карда баромадам: танҳо дар территория вилояти Суғд, танҳо дар территория вилояти Суғд 72 одам аст, ки аз 100 сол умр зиёд дорад. Ҳозир ба ҳакм мумкин ҳозир салакак дигар шуда бошад. Моҳи июн буд ё июл, тобистон, ҳамин хел буд. 72 та одам, ё 74та буд, ё 72та одам аз 100 сол зиёд умр дорад. Ин якум. Нигоҳ кунед, ин чӣ гуфтаги гап? Мо бояд Тоҷикистонро позиционировать кунем, ҳамин чиза истифода бурда, ки долголетие, долголетие. А долголетие сабабаш чӣ? Умри дароза сабабаш чӣ? Ин натуральный продукция, молҳои табиӣ. Мо бояд Тоҷикистонро мана ин хел позиционировать кунем, ки биёед Тоҷикистон, шумо дам гиред, молҳои табиии Тоҷикистон бисёрай, ҳам арзонай. Нигоҳ кунед, мана мисол, як стол ба ки вақте ки ҳамин хутомо ба меваю мана ин чизҳо мемонад ку, меваю тармеваю тарбузу харбузу, мана ин чизу, зелену, мана ин чизҳо мемонад ку, ҳамин хел стола дар Европа ё дар Япония кунед, 200-300 доллар мерад. Ҳамин хел столе ки вақте ки мешинем, обед мекунем, баъзан мебинед ку ҳамин стола. Ин чибаки ини мо натуральный продукция. Ҳамин хел стола дар Америка ташкил кунед, натуральными продукциями 100, 200, 300 доллар мерад. Мо бояд позиционировать кунем Тоҷикистона, ки долголетие. Ҳамин фактоа нишон додан гирем тамоми дунё ба, ки якум факте, ки мо бояд позиционировать карда нишон диҳем, ин долголетие. Мардуми дунё гуфтан дар кор, ки биёед Тоҷикистон. Тоҷикистон ин ҷое ҳаст, ки барои саломатита восстановить кардан. Тоҷикистон ҷое ҳаст, ки барои реабилитатсия. Тоҷикистон ҷое ҳаст, ки барои барқарор шудан, омолаживать шудан, организмат омолаживать шуданаш. Хоҳӣ кӯҳ ба бурӣ, мана кӯҳ ба, хоҳӣ оби тоза, мана оби тоза, хоҳӣ боду ҳавои тоза, мана боду ҳавои тоза. Чиба ки ҳамин сета чиза Худованд додагӣ: ҳам боду ҳаво додагӣ, климати мӯътадила додагӣ Худованд, ҳам оби тоза додагӣ, оби беҳад ба маззаи оби тоза додагӣ. Сол Дубай баравед, ин об нест, Доминикана баравед, ин об нест, Гавай баравед, ин хел об нест. Не ки мардум мерад. Бали баравед, ин хел об нест. Не ки мардум мерад, аз сабаби ки маркетинг кор кардагӣ. Сеюм чизе, ки мо ҳозир шумо гуфтем, мисол, тамоми ҳамин чиз, меваю чизе, ки ҳаст, натуральный продукция, ҳамин хел кардана мо дар кор аст, ки якум чизе, ки Тоҷикистон бояд майни сари дигар мардум ба ҷо шавад, ҳамчун барои пешравии туризм, одам бояд хаёл кунад: ман Тоҷикистон меравам барои худама восстановить кардан. Худаш как раз баъд аз ин коронавирус бисёр мардуми дунё уже фикр карда истодааст, ки чӣ хел худаша иммунитеташа бардорад, чӣ хел худаша, оилаша саломатиша бардорад. Барои ҳама, агар ки ҳозир мо ҳар як тоҷик ҷойҳои беҳтарини Тоҷикистона ҳар рӯз сурат канда интернет ба партофтан гирад, кам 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 ролик карда партофтан гирад, ҳами ҳамин долголетие одамои история ҳамина канда партофтан гирад, ин хеле фоида мекунад. Значит, якум, мо бояд позиционировать кунем Тоҷикистона, ки натуральный продукт дорем, натуральный боду ҳаво ҳаст, оби хуб аст, оби бамаза аст, чизе хуб аст. Биёед Тоҷикистон ба барои саломатитона восстановить кардан. То есть якум позиционирование мо ҳамин: саломатитона восстановить кардан хоҳед, биёед Тоҷикистон. Мо бояд якум мана ин кора кунем. Бале, не ки пансионатҳои мо тайёр нест, доми отдыхҳои мо тайёр нест. Ин дуюм гапе, ки ман мегӯм, ман ба мебиомӯзем. Мо бояд ки Тоҷикистон ҳамин хел позиционировать кардана ёд гирем. Дуюм чизе, ки мо позиционировать карданамо дар кор, ҳамчун горный туризм нею, мана ин хел позиционировать кардан дар кор. Дуюм, чӣ хел позиционировать кардан дар кор? Тоҷикистон ҷой барои семейный отдых. Барои чӣ? Барои чӣ мо бояд ки мардума гӯем, мардум ба позиционировать карда фаҳмондан тавонем, ки Тоҷикистон ҷое ҳаст, ки барои як худат омада кӯҳ ба гаштан не, барои семейный отдых, барои дамгирии оилавӣ. Чӣ ба? Чиба ки арзишҳои оилавӣ мо ба баланд, арзишҳои оилавӣ мо ба баланд. Баҳрубир тозагӣ мо ба баландай, баҳрубир чӣ хеле ки мо нагӯем, ҳурмати эҳтиром мо ба баландай, мардуми мо меҳмоннавозай, мардуми мо ҳамин хел аст, ки худатон агар хотиротон мумкин бошад, ҳамин кӯдак будем, кӯдак ки будем, падару модари мо чӣ хел мекард? Конфета ёки ягон чизе ба маза, ё гӯшт, ё чиза эҳтиёт карда рус мекард, ки меҳмон биёд, меҳмон ба тият, ки меҳмон биёд, меҳмон ба медод. Худаш мумкин ки ҳамон чиза намехӯрд, фарзандтош қати, не ки меҳмона ҳамин хел гусел мекард, ки подшоҳ барин. Барои ҳамон халқи мо ки меҳмоннавоз аст, ин чиза худаш табиаташ ба ки ҳаст, ин чиза халқи мо ёд додан осон. Барои ҳамон дуюм чизе ки мо бояд позитсионер кунем Тоҷикистона, Тоҷикистон ин ҳамчун место для смены отдых. Тоҷикистон ҳамин хел ҷое ҳаст, ки барои дамгирии оилавӣ, оилат қатӣ биё. Вақте ки одамо оила қатӣ мебиёд, оила қатӣ мебиёд, ҳар як оилаш камаш ба як сутка ба 200-300 доллар расход мекунад. Ё се кас, панҷ кас, шаш кас. Вақте ки оила қатӣ ки омад, оила ба комфорт сохтанаш дар кор. Тогда он вақт бова гостиница беҳтарин мегирад, равадам пансионати беҳтарин мемерад, гиратам такси дуруст мегирад, любой хизматрасони, услуга, чизе ки истифода барад, чизи сиҳат мегирад оилаш ба, фарзандҳош ба. Ин як. Дигараш ин ки вақте ки оила қатӣ омадед, худаш мумкин ҳавас надорад ягон чизе сувениру, ягон чизе халқи мо гирифтан, мисол либоси халқӣ ёки сувениру тӯҳфаҳои халқӣ. Мумкин писараш ҳавас дорад, мумкин занаш ҳавас дорад, мумкин духтарчааш ҳавас дорад. Средний чек ҳар як туризма резко мебурад, аз 500 доллар боло мешавад. Агар ки ҳозир горный туризм ба 20 доллар расход карда буд якта туризм омада, турист омадагиш Тоҷикистон ба, ин мизерне даромад. Вақте ки мо Тоҷикистон ҳамчун место барои смены отдых гуфта позиционировать карда нишон медиҳем, ҳамина дар асл мекунем, средний чек аз 500 доллар мегузарад, мумкин 1000 долларам гузарад. Ина бояд ки ману шумо ёд гирем. Сеюм чизе ки мо бояд кунем, якум ман гуфтам, мо бояд ки натуральный продукт, восстановление саломатӣ, здоровье, мана ин чиза гуфтем, долголетие, ҳама ҳамина кӯш карда як точка ба задан дар кор. Саломатита барқарор кардан хоҳӣ, Тоҷикистон рав. Саломатита барқарор кардан хоҳӣ, натуральными продукциями, бе химика, бе химия. Мисол, мо медицина ба мо Корея гузаштан наметоем ҳозираш ба технология ба Япония ёки Германия, ин чизҳо мо гузаштан наметоем. Не, барои ҳамон мо намегӯем, ки мо клиникаҳои бақувват дорем, диагностики бақувват дорем, операциони ба мо ин гапа намегӯем. Мо мегӯем, ки агар хоҳӣ ту саломатато барқарор кардан, иммунный системато барқарор кардан, аз ҳисоби табиат, чизҳои табиӣ Тоҷикистон биё.